ҷаримаҳо, маблағҳои қарз ва ғайра. Ман дар Москва кор мекунам ва додари ман патент дорад. Гап буд ки танировка бесплатна мешавад. Ҳамин гап ростай. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем дар бораи киҳо аз Тоҷикистон айни ҳол берун баромада наметавонанд. Нафарҳое ки мехоҳем донистанд аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебурад бинависонен, проверка депорт мекунанд. ҳоло номи 27703 нафар дар феҳристи қарздорони хадамоти иҷро қарор дорад, ки ҳуқуқи аз ҳудуди кишвар берун баромаданро надоранд. Аз ин теъдод танҳо дар соли гузашта 11553 нафар номашон дар рӯйхати сиёҳи хадамоти иҷро ворид шудааст, ки наметавонанд кишварро тарк кунанд. Дар умум айни ҳол 27703 нафара ташкил мекунанд, ки бо баъзе аз сабабҳо наметавонанд аз кишвар берун бароянд. Бояд зикр кард, ки ин қарз аз ҳисоби напардохтани пули алимент, ҷаримаҳо, маблағҳои қарз ва ғайра ташаккул меёбанд ва хадамоти иҷро вақте ки барои баргардонидани он муваззаф мешавад, ки қарз аз 10 нишондиҳанда бештар мешавад. яъне ки то ҳатто барои наспоридани алимент метавонанд шуморо запрет бикунанд, аз ҷумҳурии Тоҷикистон баромада натонед ё ягон намуд ҷаримаҳои дигар ва ғайра. хадамоти иҷро ҳам танҳо дар асоси қарори додгоҳ барои баргардонидани қарз амал мекунад ва ҳам қарздоронро ба рӯйхати сиёҳ ворид мекунад. тадбирҳои гузаштани маҳдудият дар сафари қарздорон ба хориҷа ва маҳдуд шудан баъзе аз хизматрасониҳои ҳуқуқӣ барои онҳо натиҷаи хуб додааст. ҳатто барои табобат рафтани қарздор низ ба хориҷи кишвар асос барои озод кардани вай аз маҳдудият шуда наметавонад. ҳамарӯза шаҳрвандонро баъди пардохти қарздорӣ аз ин рӯйхат берун бароварда истодаем. яъне ки ҳар як нафаре ки қарздор мебошад аз ҷаримаҳо ё ки пули алимент, вақте ки пулша пардохт мекунад, аз ҳамин рӯйхати сиёҳе ки запрет кардагиам барои аз кишвар берун набаромадан, номшон снят мешавад дар ҳолати пардохт кардани маблағҳо дар суратҳисобҳои бонкӣ бо қарори додгоҳ, яъне ки бо қарори суд. ин бад як информатсияи нав дар масъалаи шаҳрвандоне ки аз ватан берун баромада наметавонанд. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, марҳамат ширкати арзон ва ширкати боваринок ба хости худо соҳ саломат шуморо граница мегзаронад. номерош мебуроям, марҳамат зангаш бизанед, қатиш суҳбат кунед ва граница бигзаред, документотона соз кунед. як нафар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. ман дар Москва кор мекунам ва додари ман патент дорад. аминат дорад, аммо боз ба реестр ғалтидааст. шумо чӣ маслиҳат медиҳед? гаиҳо қабиланша гуфтанд ки аз 27 январи 2026 дар реестр ҳастӣ. як маслиҳат медодед. пешакӣ раҳмат. вақте ки мисол дар роҳ мехапанд коркунои ҳамин гаи гуфтихтон, мумкин ягон нарушенияи роҳ дорад, ягон қонун қоидаҳои ҳараката вайрон кардагӣ ҳастад. ба хотире ки дар реестр меғалтед, ин танҳо надоштани патент дар назар нестад. ҷаримаҳо ва қонуншиканиҳорам номи одама дар реестр ғалтонда метавонад. як нафари дигар нависондай: ака салом, телефон ма растамошка накунам, то чанд қадам маҳкам мешавад. раҳмат ака. телефон растамошка надошта бошад, то як моҳа истифода бурда метавонем. убайдулло нависондай: салому алайкум ака, ман че ки патент ма наспоридам, патент ма санҷидам аннулировать нашидаед. мега патент срокаш буд чавоб бад биё, ҳамин гап рост боша? агар ки аннулировать шидагӣ набоша, бале боз метавонем ки баъди ба охир расидани муҳлаташ бирем мақсад. як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ин ки не? не, ҳозирашда сар шидагӣ нест бародари азиз, аз 1 апрел сар мешавад. Рустамов нависонда: ассалому алайкум, гап буд ки танировка бесплатна мешавад. ҳамин гап ростае? не, мо дар ин масъала видео карда будем ва гуфтем ки чиз асос надорад. ҳусейн нависонда: салому алайкум ака, ман дубор комментария навиштам, ба саволи ман ҷавоб наметиҳӣ, зинда бошӣ. касе ки ба саволаш ҷавоб намегирад, узри зиёд бародари азиз, мо дар як видео баъзан вақтҳое мешавад ки ҳамаи комментарияҳоро хонда наметавонем. ашурова нависонда: Сорбон маро 2 сол пеш аэропорти Жуковский, Тоҷикистон омаданда виезма маҳкам карданд.
мо одамонро пурсидем дар Россия одам доштем. Проверка кардан меган ай Россия ҳамаи документҳом тоза. Ай Тоҷикистон проверка мекунем меган въезд маҳкама. Мо чӣ кор кунем? Конкретно намеган ки мара чанд сола маҳкам кардагиам. 2.5 сол шид. Ҳар моҳ як бор мерам проверка мекунам. Меган маҳкама кай ҳуй меша чанд сола. Мара депорт кардагиам намеган. Шумо аз ҳама ҷои хуб мерен, ҷои шуғли аҳолӣ, уҷада шиноснома ва раводид гуфтани корхона ҳастай. Ана уҷада ҳамаи чизро наметавонед ки аниқ ва дақиқ информатсияро дастрас бикунед. Сабаб бошад ёки муҳлат шавад. Аҳлиддин нависонда. Салому алайкум. Ин сиёҳшиша кардан маҷбурия ёки ихтиёрӣ? Не, тонировка кардан ҳар кас аз худаш вобаста. Бихоҳӣ мекунӣ, нахоҳӣ не. Бобоев нависонда. Салому алайкум бародар. Сарбаланд бошӣ илоҳӣ. Зинда ва сарбаланд бошем. Шуморам раҳмати калон касое ки дар ҳаққи мо суханҳои хуб мегӯян. Морам барои шумо кӯшиш мекунем ки ҳамарӯза информатсияҳои нав пешкаши шумо бигардонем. Видеои имрӯзаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.